бозрасии давлатии автомобили оиди рух додани садама бо оқибати марг хабар медиҳад. Санаи 4 июн дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон бархурди Мерседес бо Опел боиси марги хурдсоли 4сола мусофири сабукрави Опел гардид. Ҳамчунин дар натиҷаи ин садама боз 2 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ шуданд. Боз як садама бо оқибати фоҷиавӣ марги 1 нафар ва ҷароҳатбардории 2 нафари иштирокчии ҳодисаи роҳнақлиётӣ дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ нороҳативу ғусса дар пай гузошт. Санаи 4 июн тахминан соати 14:00 ронандаи автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз рақами давлатиаш TG4474 NO02 Азимов Аскар Аҳмадович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар километри 186-уми шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон аз худбоварӣ қоидаи ҳаракати роҳро вайрон карда ба самти муқобил баромада ба сабукрави тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Забаров Насим Баҳруллоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор бархӯрдааст. Дар натиҷаи расиши ногаҳонӣ ҳарду нақлиёт чаппа шуда мусофири сабукрави Opel хурдсол писарчаи 4сола аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида ронанда ва боз 1 нафар мусофири Opel Vectra ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ шуданд. Бозрасии давлатии автомобилӣ сабаби садамаро ба риоя накардани қоидаи ҷойивазкунӣ рабт медиҳад.